Ассалому алайкум бародаро, апа хуаро. Ина иншаалло мо ай границас агарчи гаштем бародаро қати. Дина рафта дина ирӯз обратно омадестем. Ина бародаро гап занем. Чӣ хел рафта омадем бародаро? Ина бародар мо беҳуҷҷат бед рафт омад. Ҳама хуб аён гамуд нест. Бародаро занг занем. Иншаалло ай Москва Московская область мерем, ай адресо то мегирем, мебарем миёрем. Ба нархи арзон иншаалло. инаш боша граница акай ғуломҷон ки ман қатишдаговор кардам реклама сар карда истодам бачаҳо кадмед ки ай Москва Қазоқистон рафтани омадани ҳасте ҳуҷҷатотон мушкилӣ доранд қатъиён суҳбат кине бире биёй яъне кадмед ҳуҷҷато агар ки тамом шидагиян метавонанд бигиранд шуморо аз гиҷо аз хонатон бираванд биёранд ай уст ки омада дар метроҳо мепартоянд то кадмед ҳуҷҷатотон созанд биёй ай пеш иншоалло қатъиён рафта биёй нарх наво арзон дар рӯи экран гуфта наметавонам мегӯям паси экран бигӯ хай қатъиён чақчақ менем арзонтар ай дигар одамо бурда меёрем хуб граница акай ғуломҷон дар хизмати шумо аз номи бобоҷон ҳатман салом мегӯем ина бачаҳо рафтан омадан хистон диде мақсад мо гуфтем бире биёе ку хизматрасонишо бо бигӣ ина гуфтам ба шумо худо нигаҳдор